ассалому алайкум зинда саломат ва хонада сарбанд бошед. Ба ҳамаи саволҳоятон дар видеоҳои ман ҷавобаш ҳаст. Бо диққат видеоҳои маро тамошо кунед, ба саволҳои худатон ҷавоб меёбед. Як аст ки шумо дар ватан чӣ хизматҳо кардед? Видеоҳои маро аз аввал то охир бо диққат тамошо кунед, ҷавоб хоҳед ёфт. Ман як гапро 10 маротиба такрор намекунам барои шумо, мисли папугай. Ман папугай нестам ку. ин якто. Савол додааст ки шумо чӣ фаъолият кардед? чӣ фаъолият нишон дода истодаед дар ҷамъият? видеои маро тамошо кунед аз соли 2024 инҷониб мебинед ки ман чӣ гуна фаъолият карда истодам дар ҷамъият. хоб касоне ки мегӯяд ки очкиё дар тори сарат монди, реклама карда истодаӣ. очки дар тори сар реклама даст, не? Офарин, қамтон назанед. агар реклама бошад, ин фикри шумо ҳаст, фикри шахси шумо ҳаст. ин реклама агар бошад, мега очкиё дар тори сартон мегӯяд ки реклама карда истодаем. барои ҳамватанони азиз, ҳеҷ гоҳ гумони бад накунед. дар сурати чӣ омадааст? ҳуҷурат ки баъзе гумонҳо гуноҳ аст. гумон накунед, нӯн мекунед. хоб ба ҳамаи саволҳое ки шумо доред ки нисбати кор, фаъолияти ман дар ҳамин видеоҳои ман дар ютуб аз соли 2000 то 2026 ҳаст. ман якта якта ба шумо қисса карда мегӯям, дар куҷо кор кардам, дар куҷо фаъолият кардам, дар куҷо хондам, таҳсил кардам, диплом гирифтам ва чӣ кор кардам. ҳозир дар ҷустуҷӯи кор мебошам. бале, ҷустуҷӯи кор бо дипломи тиббиам дар Россия порсол гирифтам. порсол моҳи июн, ина имрӯз 14 аст. видеоро чӣ карда истодам, кае ки мемонам ин видеоро номаълум, лекин 16 июн мо вай кардем, диплом гирифтем. 16 июни яъне мисол як сол мешавад ки ман дипломро гирифтам. бале, дипломи тиббӣ дар Россия ва дар ҷустуҷӯи кор мебошам. фаъолияти ман беҳадду ҳудуд аст, беҳисоб аст. ман ҳамаи онҳоро якта якта қисм қисм дар видеоҳоям мегӯям. видеоҳои маро бо диққат тамошо кунед. ба касе ки интерес негуфти урусо ки ман чӣ кору фаъолият кардам, ба ватан чӣ хизмат кардам, меёбед дар ҳамонҷо дар видеоҳои ман. бо вуҷуди ин ман медонам ки занро, ҷинси занро ҳеҷ инсони чӣ мегӯянд, китоб нахонда эҳтиром намекунад. касе китобро саҳифа назадаасту мактабро дар коридор хондааст ку ҷинси занро эҳтиром намекунад якумаш ва ҷинси зани босаводро он тараф истад. бале, ҷинси занро касе эҳтиром мекунад ки бо худованд робита дорад. якумаш, дуюмаш ки китоберо саҳифа задааст, сеюмаш ки мактабро дар синф хондааст, дар коридор не. ана ин гуна инсонҳо ба қадри зан мерасанд, хоҳ зан бошад, хоҳ мард. он нафароне ки мисол ки бо худованд робита надоранду ибодати аллоҳ таолоро мустаҳкам бо пуррагӣ ба ҷо намеоранду китоберо саҳифа назадаанду мактабро дар коридор хонданд, онҳо ҳеҷ гоҳ ба қадри зан намерасанд. ягон намуди занро эҳтиром намекунанд ва зани донишманд он тараф истад. бале, бо маро насиҳат мекунанд ки пайғамбарамонро санг мезаданд. мо ҳеҷ вақт ба пайғамбар баробар шуда наметавонем. ҳеҷ вақт. бале, санг мезанед, задан гиред, ҳеҷ гап не. задан гиред санг. ман дигар ягон чизи шуморо чӣ мегӯянд, ягон комментарияи шуморо ҳеҷ гоҳ ман сухани хуб ҷавоб наметиҳам барои санги шумо. заблокировать. ин раҳмати аллоҳ таолост ки заблокировать дар чиз ютуб ҳаст. дидед раҳмати аллоҳ таоло чӣ хел аст ки мегӯ раҳмати модари ман ки банда ғам махӯр, ғамхорат манам, дар ҳар ду ҷаҳон харидорат манам. ту ки партофти маро, худо напартояд маро, боде ояд ба дида бардорад маро. бале, фаъолияти ман ба касе ки шавқовар аст, видеои маро бо диққат гӯш кунед. касе мехоҳад ки донад ки ман чӣ гуна инсонам, видеои маро бо диққат тамошо кунед. ман аз батни модарам, аз таваллуд батни модарам, аз ҳомиладории модарам то соли намин 2000 то ҳатто то ин 2025-26 ман қисм қисм ба шумо қисса карда меистам. бале, ман боз ба шумо ба ёд меорам ки ман дар интернат калон нашудагӣ не, бо падару модарам ман калон нашудагӣ, бо мери падару модар. дар мактаб ман аълохон будам. аз мактаб ман дипломи олӣ гирифтам дар Судон, олии исломӣ. дар донишгоҳи исломии Тоҷикистон ман кор кардам. чӣ қадар шогирдҳо аз ман вай шуд, таълим гирифтанд. боз дипломи сурх дар Тоҷикистон, дипломи дар коллеҷи омӯзгории гардиши фурудгоҳи шаҳри Душанбе гирифтам ба номи Қанҷи Ҷураев, дипломи сурх. дар мактаби 8 кор кардам, кор фаъолият, шогирдон дар онҷо дарс додам аз забони англисӣ. хоб пас маро мехостанд ки бо курсам ду та курсам помилӣ ба Америка фиристанд. ман нахостам, рад кардам. он духтаракои помилӣ агар шумо равед, моро падару модарам иҷозат медиҳанд. ман гуфтам ки ман намеравам, ман падару модарамро намегузорам ки дар пиришон бошад.
ما رو 3 کس که دیپلم سرخشتگی بودیم ما رو خواستن که به امریکا فرستن برای آینده تیار کردن برای کارهای وزارت خارجی برای ترجمانی. من رد کردم. همین گونه من کار فعالیتم بود. در مرکزهای شخصی من درس دادم زبان انگلیسی، مساج و یاری اولی طبی. کارهای فعالیت من در وطن سال 2000 تا 2018. پس از اون در رسیه باشم 2018 اینجانی در رسیه باشم در اینجا با تحصیل کردم دیپلم طبی رو گرفتم. کسانی که مرا یک بار تماشا میکنید من همین گونه انسان مادر یک فرزندم رو خودم تنها تربیت کرده ایستادم به پدر. بله در هیچ کجا خانه ندارم اما خوشبخت‌ترین انسان هستم. خوشبختی در این خانه‌داری و در بویگری نیست. خوشبختی این خدا رو عبادت کردن، خدا رو یگانه شناختن است و در دین خداوند چگونه یکی هست زندگی کردن است. با زبان و با گفتن و رکلام کردن، با عمل و با کردار و با حرکت و با احترام پدر و مادر، احترام اساتید و احترام اطرافیان و تربیت خوبی انسانی دادنی فرزندی خوب. می‌دارم شما.